Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Аз ин тараф ҳайкали модар ва аз ин тараф бошад пажарка ва стансия. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин кӯча меравем. Аз ин тараф мо омадем ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ 5 ошёнаи аллакай бардоштагианд. Бино бояд аз 9 ошёна иборат шавад. Айни замон сохмон идома дорад дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар дуюм ошёна ҷойгир аст. Мана ҳамин ҷои лифт мебошад ва ин подъезд. Айни замон кладка рафтед дӯстони азиз ва хонаи фурӯши имрӯзамон мана ҳамин хона се хонага мебошад бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои навастройка. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Нархи хона ҳам савдо мешавад ва ҳам алиш мешавад бо мошин. Марҳамат дӯстони азиз, инҷо ҷои ҳамон дӯстони гиромӣ. Дар инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. Дар инҷо бошад ошхона ва ҳоҷатхона дӯстони азиз. Ошхона боз балкон ҳам дорад. Чӣ хеле ки дидед се хонагай полноценни мебошад. Ҳамаи ҳуҷраҳо ва ошхона треза дорад. Яъне агари хел гирем 5 треза дорад. Якум, дуюм, сеюм, чорум треза, панҷум треза бошад дар ошхона дӯстони азиз. Ва дар инҷо дар назди дари даромад прихожа метавонед кладовка кунед. Чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, сохмон айни замон идома дорад. Ширкати сохмонӣ ҳамаи трезаҳоро ва дари асосиро часпонда метиҳанд. Хона ай тарафи чораҳаи Файзободам роҳ дорад дӯстони азиз. Дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. Поликлиника, якчандта мактаб, якчандта садик, якчандта масҷид, бозор, бозорчаи Гулистон дар наздикии бино ҳаст. Хулас, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. Минтақаи бениҳоят хуб мебошад дӯстони гиромӣ. Кӯчаи Салимзода, шаҳри Ваҳдат. Марҳамат. Нархи хона бошад 350 000 сомонӣ, 31 900 $, 2 883 000 рубли русӣ. Боз савдо мешавад ва ҳам алиш мешавад бо мошин. Марҳамат дӯстони азиз, метавонед вариантотона пешниҳод кунед. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Се хонага 100 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои навастройка. Ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёед ки моро муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. Худо нигаҳбон.